ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар толори калони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент иҷлосии 11-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент давати шашум бо иштироки муовини якуми раиси вилояти суғд Хол Ҳайдар ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барнома. дар толори калони маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент иҷлосии 11-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳр давати шашум бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. Иҷлосия таҳти раёсати раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент баргузор гардид ки дар кори он намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд, муовини аввали раиси вилояти суғд Хол Ҳайдар, вакилони вилоятиву шаҳрӣ, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, роҳбарони ташкилоту корхонаҳо ва раисони ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр ва намояндагони васоити ахбори умма иштирок доштанд. Тибқи рӯзнома дар иҷлосия 5 масъала мавриди баррасӣ ва муҳокима қарор гирифт. рафти иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 майи соли 2022 таҳти рақами 293 дар бораи барномаи саноатикунонии бо суръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 дар шаҳри Панҷакент. ҳисоботи комиссияи доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба масъалаҳои сиёсати аграрӣ, хӯрокворӣ, меҳнат ва хизматрасонӣ ба аҳолӣ. ҳисоботи вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз ҳавзаи интихоботии Ёри 21 Икромов Азимҷон оид ба иҷрои ваколати вакилиаш. оид ба муқаррар намудани фонди манзил аз ҳисоби фоизҳои сохтмони биноҳои баландошонаи сохташаванда мувофиқи нақшаи генералии шаҳри Панҷакент. оид ба тасдиқи қарорҳои раиси шаҳр. дар кори иҷлосия маърузаи муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Сафарзода Муҳаммад Содир дар бораи рафти иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 майи соли 2020 таҳти рақами 293 дар бораи барномаи саноатикунонии бо суръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 дар шаҳри Панҷакент шунида шуд. аз рӯи дигар масъалаҳои иҷлосия маърузаи вакилон Солиев Олим вакил аз ҳавзаи интихоботии Марғедар, Худойназаров Мероҷиддин вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр вакил аз ҳавзаи интихоботии Нови Чомоқ 33, Сиддиқов Ҳусниддин вакил аз ҳавзаи интихоботии Рашнаи Поён 36. аз рӯи масъалаи дуюм ҳисоботи раиси комиссияи доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба масъалаҳои сиёсати аграрӣ, хӯрокворӣ, меҳнат ва хизматрасонӣ ба аҳолӣ Бобозода Шавкат шунида шуд. аз рӯи масъалаи сеюм вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз ҳавзаи интихоботии Ёри 21 Икромов оид ба иҷрои ваколати вакилиаш маъруза намуд. сипас аз рӯи масъалаҳои дигари иҷлосия намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд, муовини якуми раиси вилояти суғд Хол Ҳайдар ба сухан баромада вобаста ба масъалаҳои ҷорӣ фикру андешаҳояшро баён намуд. иҷлосияро раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда барои вусъати корҳои созандагиву бунёдкорӣ сазовор истиқбол намудани 25-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ, 30-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. ҳамин тавр иҷлосияи 11-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент давати шашум бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба кори худ хотима дод. зимни боздид аз ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти корҳои саҳроӣ, бунёди иншоотҳо ва вазъи иҷтимоии сокинон шинос шуд. бо мақсади ошноӣ пайдо кардан аз рафти корҳои саҳроӣ, бунёди иншоотҳои ҷашнӣ ва зиндагии мардум, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ташриф овард. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар деҳаи сӯфиёни ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан собиқадори меҳнат Ниёзов Тӯраро аёдат намуд. зимни суҳбат раиси шаҳр қайд намуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои баланд бардоштани
афзоишани сатҳу сифати зиндагии мардум ба хусус нафақигирон ва собиқадорони ҷангу меҳнат ғамхории доимӣ зоҳир менамояд. зеро сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосан ба самти ҳифзи ҳуқуқҳои иҷтимоӣ, иқтисодии табақаҳои калонсоли ҷомеа собиқадорони ҷангу меҳнат равона гардидааст ва қабулу татбиқи қонуну қарор амру супоришҳои пешрои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба беҳдошти сатҳи ҳифзи иҷтимоии насли калонсол ба хусус собиқадорони меҳнат исботи ҳамин гуфтаҳост. Ниёзов Тӯра 30 сол дар вазифаи роҳбарии ҳарбӣ ва директор дар омӯзишгоҳи омӯзгории шаҳри Панҷакент фаъолият намудааст. Рисолаи ӯ «Тарбияи ҳарбӣ ва тандурустӣ дар омӯзишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон», «Маҷмӯаи маънии ҳаёт» ва китобчаҳои «Модари модарони ҳақ» ва «Омӯзишгоҳи ман» мебошад, ки барои хизматҳои арзандааш бо як қатор медалу мукофотҳо сарфароз гардонида шудааст. Дар навбати худ Ниёзов Тӯра миннатдории худро барои дастгирӣ ву ғамхориҳои пайваста ба ҳукумати мамлакат баён дошт. Зимни Бозид аз ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ бо вазъи кирмакпарварӣ аз хоҷагии деҳқонии Меҳнатобод дида намуд. Дар ин хоҷагӣ 10 қути кирмак қабул намуда, нақша доранд 380 килограмм пила супоранд. Зимни шиносоӣ бо раванди корҳои саҳроии Холиқзода Абдухолиқ бо фаъолияти хоҷагии деҳқонии Атамии Нор шинос шуд. Маълум гардид, ки хоҷагидорон имрӯзҳо ҳосили меҳнати худро ҷамъоварӣ намуда, маҳсулотро ба бозор мебароранд. Иттилоъ дода шуд, ки дар заминҳои хоҷагии деҳқонии Атамии Нор картошка, ғалла, сабзавот ва дигар зироатҳои зарурӣ кишт шудааст. Деҳқонон айни ҳол ба ҷамъоварии кишти баҳорӣ машғул мебошанд. Дар идома раиси шаҳр аз хоҷагии деҳқонии Саъдулло Рӯзиев дида намуд, ки дар мавзеи Панҷчашма 30 гектар замин ба тариқи шартнома ба оилаи Ҷамонқуловҳо вобаста гардида ба гардиши кишоварзӣ дароварда шуд. Дар ин мавзе ниҳолҳои дарахтони зардолу, шафтолу, олу, гелос ва чормағз шинонида шудааст. Раиси шаҳр ҷиҳати зиёд намудани боғҳо ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани 60 гектар замини дигар ва самаранок истифода бурдани ҳар порчаи он ба масъулин супоришҳои мушаххас дод. Раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар ҷамъияти деҳоти Халифа Ҳасан бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Широз шинос шуд. Ба раиси шаҳр иттилоъ доданд, ки корхонаи мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Эшназаров Аслам соли 2019 таъсис ёфта 6 нафар бо ҷойи кор таъмин гардидааст. Корхона бо истеҳсоли шири пастеризатсия шуда, кефир, қаймоқ, сметана, творог, чакка, равғани зард ва айрон машғул мебошад. Дар соли 2021 бо маблағи 850 000 сомонӣ маҳсулот истеҳсол шуда, дар 5 моҳи соли ҷорӣ ба маблағи 407 000 сомонӣ маҳсулот ба бозор бароварда шудааст. Айни ҳол дар корхонаи коркарди шир 10 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин буда, нақша доранд истеҳсоли маҳсулотро ба 1 миллион сомонӣ расонанд. Раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ зимни шиносоӣ бо фаъолияти корхона суҳбат бо мутахассисони соҳа таъкид дошт, ки таъмину дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифату табиӣ омили асосии солимии ҷомеа мебошад. Ҳамчунин зикр шуд, ки ҳарчи бештар коркарди шири чорво ва аз он истеҳсол намудани маҳсулоти ширӣ аз ҷумла панирро бо истифода аз имкониятҳо ба роҳ монанд. Зимни Бозид аз ҷамъияти деҳоти Халифа Ҳасан раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо ҷараёни сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи асосии рақами 5 деҳаи Савр ва ҳолати бинои кӯҳна шинос гардид. Бинои муассиса соли 1969 барои 50 нафар хонанда ба тариқи ҳашар сохта шудааст. Қаблан хонандагон то синфи 3 таҳсил карда, аз синфи 4 дар деҳаи ҳамсоя таҳсилро идома медоданд. Дар солҳои соҳибистиқлолӣ таҷриҷан дар деҳа 10 синфхонаи иловагӣ сохта ба истифода дода шудааст. Ҳоло 4 синфхонаи иловагӣ бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва саҳмгузории сокинони деҳа сохта шуда истодааст. Раиси шаҳр ба масъулин ҷиҳати вусъати корҳои сохтмонӣ, таъмини таҷҳизотҳои зарурӣ ва аз таъмири пурра баровардани бинои соли 1969 сохта шуда ба масъулин супоришҳои мушаххас дод. Дар идома раиси шаҳр бо ҳолати хонаи саломатии деҳаи Савр дар ҷамъияти деҳоти Халифа Ҳасан шинос шуд. Зимни Боздид аз деҳа ва суҳбат бо аҳолӣ ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд, ки аз ҷониби соҳибкор Норматов Фарҳод майдончаи варзишии замонавӣ, хонаи
хонаи саломатӣ ва маркази хизматрасонӣ сохта ба истифода дода мешавад. раиси шаҳр дар суҳбат бо сокинони деҳа барои дастгирии сохтмони мактаб изҳори сипос намуда даъват ба амал овард ки минбаъд низ дар ободу зебо намудани маҳалли зист саҳм гузошта дар таълиму тарбияи фарзандон ва ҳидояти онҳо бо роҳи дуруст нақш гузоранд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. идомаи барномаи иттилоотии пайғом дар арафаи 25-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ ва 30-мин солгарди иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода яке аз иштирокчиёни иҷлосияи тақдирсоз Шириншоҳ Шафоатовро аёдат кард. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. вобаста ба дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгириву ғамхориҳо нисбати нафароне ки дар рушди соҳаҳои гуногун саҳми арзанда гузоштанд ва ҳамчунин онҳое ки дар барқарорсозии сохти конститутсионии мамлакатамон хизматҳои содиқонаву софдилона карданд, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода якчанд собиқадоронро аёдат намуд. яке аз чунин шахсони барӯманд собиқадори соҳаи хизмати давлатӣ иштирокчии иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон Шириншоҳ Шафоатов мебошад ки роҳбарияти мақомот меҳмони хонаи ӯ гардид. зимни суҳбат раиси шаҳр таъкид намуд ки хизматҳои родмардони далеру шуҷоии ватан ки дар ободиву осоиштагии мамлакат саҳми хешро гузоштанд ҳамеша дар зери таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пешвои муаззами миллат ва ҳукумати кишвар қарор доранд. иштирокчии иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон Шириншоҳ Шафоатов низ дар навбати худ барои чунин таваҷҷӯҳи хоса ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории хешро баён намуда дар пешбурди давлатдории навини миллӣ ба роҳбари давлату ҳукумат барору комёбиҳо орзу намуд. ҳамзамон илова намуд ки маҳз бо кӯшишҳои пайгиронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон парешонии тоҷик сарҷам омад, мамлакат обод шуд, пеш рафт, гулгул шукуфт ва имрӯз дар чеҳраи ҳар фарзанди тоҷик нишоду хурсандӣ ва ваҳдату сулҳ падидор аст. дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз тарафи раиси шаҳр ҳар ҳафта рӯзи шанбе қабули шаҳрвандон баргузор мегардад. гузориши хабарнигорони мо аз рӯзи қабул омода шудааст. мутаваҷҷеҳ бошед. қабули навбатӣ дар ҳузури раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо иштироки зиёди муроҷиаткунандагон сурат гирифт. дар он муовини аввали раиси шаҳр, роҳбари дастгоҳ, мудирони шӯъбаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатии шаҳр, роҳбарони ташкилоту идораҳо ширкат варзиданд. шаҳрвандон оид ба ҳаллу фасли масъалаҳои таъмин бо қитъаи замин, оби нӯшокӣ ва полизӣ, хизматрасонии коммуналӣ, вазъи иҷтимоӣ ва дигар мушкилот ба раиси шаҳр муроҷиат намуданд. раиси шаҳри Панҷакент дар суханрониаш қайд кард ки муроҷиати шаҳрвандонро ба назар гирифта аз рӯи имкониятҳои мавҷуда барои ҳалли мушкилоташон чораҷӯӣ менамояд. ҳамзамон Абдухолиқ Холиқзода ҷиҳати беҳтарнамоии вазъи иҷтимоии иқтисодии шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакент ҳалли проблемаи онҳо ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас дод. машғулияти ҷамъбастӣ дар кӯдакистони рақами 6 хотирмону босамар гузаронида шуд. гузориши хабарнигорони мо аз муассисаи таҳсилоти то мактаби рақами 6 таҳия шудааст. таваҷҷӯҳ намоед. Кӯдакистон оммавои хуштарин барои тифлакон ва кӯдакони то синни томактабӣ аст. муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 6 ба номи модар рӯҳии идона дошт. инҷо тифлакон бо либосҳои зебову шинам ба машғулияти ҷамъбастӣ омода буданд. таҳти роҳбарии мушовири шӯъбаи маориф оид ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ Лола Насимова ва бо иштироки мудирони кӯдакистонҳои шаҳру деҳот машғулияти ҷамъбастӣ дар гурӯҳи омодагӣ ба мактаб бо сарёдани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. Рухсора Анарзӣ мураббии ҷавон тарбиятгарандагонро ба гурӯҳҳо ҷудо намуда буд ки ҳар яки оиди гурӯҳҳояшон маълумотҳо дода оиди ҳарфҳо порчаҳои шеърӣ қироат намуданд. як ҳарфи танҳо буд, як ҳарфи бемаъно буд. рӯзи амро ки ост мошғило фаҳмуд. ю шаклон ба дар монанд аст. яку йири об пайванданд, пайванди дугонаҳо. шаҳрбонӯ Очаҷон бо ҳам ҷойгиранданд. Юсуфҷон
جان یونس جان. از جانب تربیتگرندگان صحنه‌چه نمایش داده شد که خیلی جالب دقت بود. در یک زمان در یک مکان دوره و سیکوزه همراه زندگی میکردند. آنها یک خانه‌چه داشتند. هنگام سرگشت یک شکل ناشناس را دیده از شک ترسیده به طرف بوته پنهان شدند. آنها فکر میکردند این چی باشد و از کجا مانند است؟ یک کنجا رسانده شما یک ملک کنج سه چهار کنجا رد بیا از من بپرسم نمیده چی؟ سلام من دوره میباشم کنج ندارم مثل آفتابک کاسه میباشم فقط به چشم بر این چشم میزنم من باشم سه کنجا رم یک کنج دو کنج سه کنج من با خونه چه مانم نام من چه کنجا کنیومه من با چی مانم تو با خونه چه مانندی مشغولیت جانبسته در گروه آمادگی به مکتب با 3 زبان، زبان تاجیکی، زبان روسی و زبان انگلیسی صورت گرفت. مربی زبان انگلیسی زهیر و فرزانه مشغولیت را با سوال جواب آغاز کرد. Children, who is the leader of our country? Stand up, please. The leader of our country Emomali Rahman. Thank you. Sit down, please. Who is a leader of Supriji? The leader of Supri Rajabah Amazona. Very good. Who is a leader of our town? The leader of our town Abdul Khali Khaliqzada. Very good. Sit down, please. Who is the inspector of education center? The inspector of education center Nasmullah. Very good. Sit down, please. Who is the head of our kindergarten? Omina. Our director kindergarten Shadman Alesi. Sit down, please. Very good. تربیتگرندگان اوید سبزوات و میوه‌جات با زبان انگلیسی معلومات دادند و مشغولیت خیلی شوق‌آور بود. مربی زبان روسی منیژه قاسیمова و مربی زبان انگلیسی فرزانه زهیر و مشغولیت جنبستی خود را از روی برنامه دولت تکمیل تعلیم و آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2003 با تربیتگرندگان گذرانیدند. ما شاهد آن گشتیم که تربیتگرندگان بی دشواری با زبان روسی و انگلیسی سخن میکنند. سپس تربیتگرندگان برنامه آماده نموده خود را پیشکش مهمانان نمودند. گزارش دلشاد حلیمova از مؤسسه تا مکتبه رقم 6 به نام مادر. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما تحیاتیه و خانوادی را خواهانیم. خیر.